Ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳама нафарҳое ки видеои моро тамошо мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед ва бовар мекунед мо билет мегиред, ҳаматон бошен. Чхел ки видеои пештара дар аэропорти Домодедово ва карда будем ва хостем як бор дига дар ҳамон мавзӯъ видео кунем. Шояд баъзеҳо надида бошанд, шояд баъзеҳо хабардор набошанд ва бисёриҳо дар комментария мегуфтанд ки равен аэропорти Жуковский ки мақсад мардуми Тоҷикистон, мардуми тоҷик хованд 2 рӯз, 3 рӯз мондагианд ва ҳозир дар аэропорти Жуковский қарор дорем. ва чӣ хеле ки дар ҳамон видео мона гуфта будем, як бори дига мегӯем ки рейсҳои Урал компания мегӯем пашти 70-80% задержка қати парвоз кардеста ки баъзеҳош вақташда, баъзеҳош 5 саат, баъзеҳош 1 сутка, баъзеҳош 2 суткарам одамон мондастиянд ки хидмат бигем ҳамин рӯз саҳарда пассажирӣ доштум бегаҳда мондан, бегаҳ кишид бо пагаҳ саҳарда мондан. Не кем ягон нафар мондагӣ нестай. Ҳамаш ҳамин 1 сутка, 2 сутка ёки вақташда парвоз мекунад. Нафарҳое ки мисол кӯдак дорен ёки ҳомила дорен ёки асаботон вазмина иҷдод карда наметонен, ҳастай вариантҳо. Мисол самолёти Урале ки бахшиш, самолёти Ютера ки вақти соаташда парвоз кардеста ёки Сомон Айра ки дар вақти соаташ парвоз кардестай, метонен ай и компания бигирен. Некем нархаш мисол агар Урал 14 та боша, Сомон Айр Ютер 17, 19, 20 то 25 ҳазор дастрошния дар назар дорем. ва баъдан нарх навои билета мисол дар ҳар як видео комментариямда ҳастай номером. Занг мезанем WhatsApp имо прямой ҳаракат мекунем ки ҳамаш да ҷавоб гардонем. ва ҳозир одамҳое ки бигем рейсҳошон задерж каштаги хай наздикиёш рафтагиян хонаҳошону мисол одамҳое ки айраи дур омадагиян бале ждат доранд. инҷа бисёриёрам пурсидем ки то 1 суткарам ждат кардагиян. не акорам бигем хай буда пеши хитон мепурсем, чтоб нагем ки пеши хитчон гуфтестиян. Салому алайкум. Салому алайкум акаҷон. ай киҷо ба киҷо парвоз дори ака? Мо ай Жуковский Душанбе. Билета чанқа хариди ака? Билета 1500 мо харидем. Чанқа пеш ака? Рости ҳамин рӯз. Ҳамин рӯз 15000 100 1500 харидем. Соати 11 шав мақсад парвоз буд. Ана мо омадем ҳозир задержка шуда соати 8 саҳар да мондян 8:30 да. Мо рост дига бори акорам кардан наметонем то ки ҳозир як хиёло меган яко фреб мекунад чӣ мекунад. Не, мо ҳам рости омадем ай пеш хидмон ина дидем ки ҳама ждат кардеста, ҳама мақсад иншааллоҳ рӯз намекаша, мумкин соат кашаву рӯз не. Хай морам ждат кардеста. Мумкин аги пага сара абед кашава. Компания сабаб мисол даяр рӯз 3-4 рейсай ҳамаи ҳавайёра як карда рӯй кардеста. Не мисол рейси хидат 23-24 24-23 амхелай мисол ҳозир бегаҳ иншааллоҳ ки бояд якташ сар шава. ҳама хиёлатҳое буд ки пассажирои дастрошни рафтан, ама пеш представител гуфтан ки мо дастрошнием, мисол дигар рейс дабдан даи рейс рӯйшон кардан иншааллоҳ сар шава шуморам як ҳаракат мекуне, рӯй мекуна ва мардуми тоҷик нафарое ки тамошо мекунад чӣ мегем? Хай нами ака ба бовария иншааллоҳ мақсад ҷои фребиш неста. Ами акара чиста бовар кунен, лайк коммент иншааллоҳ. мо ҳама вақт ака ами фақат ами пеш омадан мо канали шуморо тамошо мекардем ки рост дига шоҳиди вай шавем ки мисол чӣ гапай дар аэропорт. Хайна омадем хидмон дидем ҳамон мисол хабардорам мешаванд 100% ки намо мегем ки ами Урал компания ҳам ки проблем нишидеста последнее время. ай чӣ шонам межикан камтар қиматтара вақти соатш кади ай Ютер ёки Сомон Айр мехаранд. хай бошан ҳамашон ам подписаться лайк аёчон наброран. иншааллоҳ ака ба бовария гап нест боше ака.